салом алейкум дӯстои азиз ва бародарони гироми қадри мо. иншоалло ки ҳама каса тинҷу хубу сиҳатманде дӯсто. ина тамошо кунед дӯстои азиз, дар ин шаву рӯз намуди бутамевае ки дар ватани азизи мо, яъне дар тоҷикистони азизи мо, дар ноҳияи Ванҷ, ин ҳамин намуди мевара дар ҷои мо ахман мегӯянд ки бибине бузургии Аллоҳ, бибине ки айдарни ҳамин меваа кабине ки айдарни девол, так девол, тор девол, деволи симентӣ, айдарни девол сазиш карагист. ҳозир вақти хӯрдани ҳамин намуди мевагиҳост. дар ҷои мо ҳамина ахман мегӯянд. дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии мо ин намуди бутамевара чӣ мегуфта бошанд? оё дар дигар шаҳру ноҳияҳо ҳамин хел намуди ахман вуҷуд дорад, надорад? ҳатман шумо дӯстои азиз дар зери навор фикру ақидаҳои худтона бинависед. салом алейкум дӯстои азиз ва бародарони гироми қадри мо. иншоалло ки ҳама каса тинҷу хубу сиҳатманде дӯсто. ина тамошо кунед дӯстои азиз, дар ин шаву рӯз намуди бутамевае ки дар ватани азизи мо, яъне дар тоҷикистони азизи мо, дар ноҳияи Ванҷ, ин ҳамин намуди мевара дар ҷои мо ахман мегӯянд ки бибине бузургии Аллоҳ, бибине ки айдарни ҳамин меваа кабине ки айдарни девол, так девол, тор девол, деволи симентӣ, айдарни девол сазиш карагист. ҳозир вақти хӯрдани ҳамин намуди мевагиҳост. дар ҷои мо ҳамина ахман мегӯянд. дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии мо ин намуди бутамевара чӣ мегуфта бошанд? оё дар дигар шаҳру ноҳияҳо ҳамин хел намуди ахман вуҷуд дорад, надорад? ҳатман шумо дӯстои азиз